салом, ман Ганҷинаи Ганҷ шуморо бо мухтасари рӯйдодҳои ҷумъаи 14 август ошно мекунам. анҷумани ҳисоботӣ ва интихоботии ҳизби наҳзати исломи тоҷикистон ки дар он аз ҷумла масъалаи тағйироти кадрӣ бахусус иваз кардани роҳбари он матраҳ хоҳад шуд 15 сентябр дар душанбе баргузор мешавад. ин тасмимро аъзои раёсати олии ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон дар ҷаласаи паси дарҳои баста рӯзи ҷумъа дар қароргоҳи ин ҳизб гирифтанд. анҷумани навбатии ҳизб яъне анҷумани 12-уми хешро наҳзати исломии тоҷикистон рӯзи 15 сентябр дар шаҳри душанбе баргузор намояд. ҷузъиёти дигари ҷаласа ошкор нест. ҳафтаи гузашта нишасти аъзои шӯрои сиёсии ин ҳизб дар Истанбул баргузор гардид. дар он нишаст ҳизби наҳзат ки дар интихоботи ахири парламент аз курсиҳояш дар маҷлиси намояндагон маҳрум шуд, сиёсати мақомоти давлатӣ нисбат ба ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон роҳҳои пешгирӣ аз фишору маҳдудиятҳо ва ислоҳоти эҳтимолии кадриро баррасӣ кард. муҳиддин кабирӣ ки баъд аз даргузашти Саид Абдуллоҳи Нурӣ дар соли 2006 раҳбари ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон интихоб шуд, ним сол боз дар хориҷа ба сар мебарад. 12 август ҷумҳурии Қирғизистон узви комилҳуқуқи иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шуд ки ҳамакнун аз 5 кишвари узв иборат аст: Русия, Беларус, Қазоқистон, Арманистон ва ҳам Қирғизистон. ин ба он маъност ки марзҳои ин ташаккули иқтисодӣ то сарҳади кишварҳои Осиёи марказӣ доман паҳн карданд ва сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон акнун сарҳади иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шуд. Тоҷикистон ки ҳамчунин барои узвият дар ин созмон аз ҷониби Москав зиёд ташвиқ мешавад, ҳанӯз посухи мушаххасе надодааст. ҳукумати Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо созмонҳои байнулмилаливу маҳаллии ҷамъиятӣ дар Душанбе барномаи ҳифзи иҷтимоии маъюбонро барои солҳои 2016 ва 2020 муаррифӣ намуд. ҳангоми муаррифии ин барнома масъулони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон аз вазъи нигоҳдошти маълулон дар марказҳои солимии кишвар изҳори нигаронӣ карданд. инҷа масалан дастрас намудани авробачаҳои маъюбӣ, дастрас намудани воситаҳои техникӣ тавонбахшӣ, дастрас будани иншоотҳо, дастрас будани онҳо барои мактаб, дастрасии онҳо ба тамоми соҳаҳое ки барои онҳо зарур аст, пайдо намудани имкон ёфтани ба кор таъмин кардани онҳо, ёфтани кори мувофиқ барои онҳо. ин аст барномаи офиятбахшӣ ки имрӯз дар ин ҷаласа мо баррасӣ мекунем. теъдоди маъюбон дар Тоҷикистон 151 000 буда, аз миёни онҳо 25 000-ашон кӯдакони то синни 25 сола ҳастанд. дар давраи таътили тобистона баъзе кӯдакону наврасони хатлонӣ барои анҷоми кори сангин ҷалб мешаванд. хабарнигори радиои Озодӣ Орзуи Карим дар ҷамоати Қизилқалъаи ноҳияи Хуросон шоҳиди истифодаи заҳмати ҳадди ақал 6 кӯдаки маҳаллӣ дар пухтани оҳак гардид. дар 50 хумдони оҳакпазии ин ҷамоат масолеҳ барои бозори маҳаллӣ омода мешавад ки асосан аз ҳисоби заҳмати кӯдакону наврасон ҳастанд. кӯдакон мегӯянд он маблағе ки дар ин ҷо ба даст меоранд барои харидани либос ва ашёи мактабӣ сарф мекунанд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар Хатлон 50 волидонро мақомоти интизомӣ барои вайрон кардани қонун дар бораи масъулияти падару модар муҷозот карданд. мақомоти Хатлон ин волидонро барои он муҷозот карданд ки фарзандони ноболиғашон корҳои сиёҳ анҷом дода аз таҳсил дур монданд. хонаи Ғаффор Мирзоев, фармондеҳи пешини горди раисатҷумҳурӣ, раиси пешини оҷонсии мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири Тоҷикистонро дар шаҳри Кӯлоб ба осоишгоҳ табдил медиҳанд. ин бино баъд аз боздошту зиндонӣ шудани Мирзоев дар соли 2006 ба ихтиёри донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб гузашта буд ва раҳбарияташ дар аввал қасд доштанд ки онро ба китобхонаи электронӣ табдил диҳанд. дар суҳбат бо радиои Озодӣ масъулон гуфтанд ки корҳои сохтмонӣ дар хонаи собиқи Ғаффор Мирзоев ва ҳоло бинои нави осоишгоҳ тақрибан ба поён расида ва эҳтимол дар ҷараёни сафари раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ба Кӯлоб мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад.
хабарҳои аз ин ҳам бештарро дар сомонаи радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва одноклассники пайдо кунед.